Салом дӯстони хубам, чун пештара номи ман Муҳаммад аст ва имрӯз мо пулу пайсаи яке аз беҳтарин бозингарони олам ЛИОНЕЛ Мессиро ҳисоб мекунем. Не албатта ба ҳамёни касе нигоҳ кардан хуб нест, аммо мо ҳам нақшаи дузди онро надорем. Фақат як бор мебинем ки ин мардак чӣ пул мегираду онро куҷо сарф мекунад. Агар поза ёнбошро гирифта бошед, пас рафтем. Рӯзи 16 май Барселона дар майдони худ камноу дастаи Селтаро пешвоз мегирад. Баъди мусовӣ бо Леванте ба шогирдони Куман ғолибият мисли обу ҳаво зарур аст. Вагарна Куман аз сармураббигии Барселона барканор мешавад. Дӯстони ман Задини Xbet ба ғолибияти Барселона боварӣ дорад, аммо ман дар он ставка меонам ки дастаи каталонӣ дар якум тайм ғолиб мебарояд бо коэффициенти 1.6. Шумо ба 1x даромада интихоботонро кунед, зеро онҷо коэффициентҳои баланд, бонусҳои гуногун ва ҳамаи истифодабарандагони навро бо калимаи серно барсатиҷи то $100 бонус интизор аст. маълумоти бештар дар коментария. аз он сар мекунем ки Месси дар куҷо бозӣ мекунаду чӣ қадар маош мегирад. Месси ҳанӯзам дар Барса асту дар сатҳи баланд бозӣ мекунад. соли пор баъди бохти шармандавор аз Бавария бисёриҳо тарки Барса кардани шуданд ва Месси ҳам дар ин қатор буд, ҳатто дар саргаи ин рӯйхат. Дар шартномаи Месси бо Барселона як банд мавҷуд ки рафтани ӯро дар моҳи июн муайян мекард, аммо мавсим тӯл кашид ва Месси дар ин бора танҳо моҳи июл гуфт. Бартомео норозигӣ баён кард, аммо Месси ҳам кам намеомад. ин қисса ахиран дуру дароз шуд ва Месси дар Барса монду. баъди ин нозу нузи мера муҳаббати худро миёни мухлисон камтар коид, яъне обрӯи худро паст кард. худи Месси ҳам мавсимро чандон хуб оғоз накард ва албатта ин ҳама сару садоҳоро дар бораи норозигии ӯ хело зиёд мекард. дар ин давом таҳти фишори мухлисон Бартомео аз курсии худ сабукдӯш шуд ва ҷои ӯ Жоан Лапорта президенти Барса интихоб шуд. агар сахт таҳлил кунем, ҳамин гилаву ҷингилаи Месси ҳам маҳз барои он буд ки Бартомео биравад ва ҳамин тавр ҳам шуд. албатта Бартомео ҳамчун як мардаки кинагир баъди рафтани худ баъзан сирру асрори вобаста ба маоши мегирифтаи Мессиро ба маҳзари он баровард. агар касе дили суст дорад, метавонад идомаи ин роликро тамошо накунад, зеро ин ҷо чизеро хоҳед шунид ки талхаи як камбағал кафиданаш мумкин аст. омодаед? пас гӯш ба қимор бошед. соли 2017 Месси бо Барселона шартномае ба имзо расонид ки мувофиқи он таи 4 соли охир ӯ 550 миллион евро хоҳад гирифт ки солона болотар ба 103 миллион баробар аст. ин ҳама бо ҳисобу андозу боз кимчу дигар. тоза бошад Месси қариб 76 миллион ба даст мегирад. бовар кунед, ин ба буҷаи дастаи Эйбар баробар аст. ақаллан як пиёла об дар дастатон гиред ки ҳалқатон қоқ шуд. нӯшед. шумо хуб медонед ки вақте шартномаҳо баста мешаванд, он ҷо як ида бандаҳое доранд ки барои мисол ба хотири омадани ё розӣ шудан ба бозингар пул дода мешавад. дар ин масъала низ Барселона ҳотами той шуд. фақат барои ризоияти идомаи шартнома Месси 115 миллионак ба даст овард. акнун агар вақти мактабхонӣ аз дарси математика нагурехта бошеду ё ба рӯзи навбатӣ падаратон рост наомада бошад, пас 115ро ба 76 ҷамъ кунед ва мебинед ки чӣ мешавад. аммо ин ҳам охири кор нест. агар Месси ин мавсимро то охир бозӣ кунад, боз 78 миллиони дигар барои садоқат ба клуб мегирад ва агар ин маблағро ба маблағҳои пешин ҷамъ кунем, қариб 750 миллион дар 4 солро ташкил мекунад. ва боз дар шартномаи Месси банде ҳаст ки мувофиқи он агар Месси дар 60% бозиҳои Барса ширкат кунад, аз 1 то 2 миллиони дигар мегирад. аммо нозукии дигари ин аст ки Месси метавонад ин пулро баъди 45 дақиқаи вақти бозӣ ба даст биёрад. бозингарони дигар бошанд баъди 60 дақиқаи вақти бозӣ. эркагира дидед, дигар намебинед. барои ширкат дар бозиҳои Лигаи Чемпионҳо Месси 1.6 миллион ба даст овардааст, вале агар Барса Лигаи Чемпионҳоро ба даст меовард, Лео боз 3 миллиони дигар кор мекард. албатта ин хеле маблағи бузург аст ки Барса аз Месси қарздор аст. аммо Барса на танҳо аз бачаи акаи Хорхе, балки аз дигарон низ қарздор аст ки дар умум он 1.2 миллиардакро ташкил мекунад. ба фикрам хуб мебуд Барса Леоро мефурӯхту 100 миллион аз фурӯши ӯ кор мекард ва дар ин сурат клуби каталонӣ танҳо 138 миллион ба ӯ пардохт мекарду бас ва 78 миллиони дигарро барои садоқат надоштани ӯ ба клуб дар ҷайби даста мемонд. ин ҷо боз бонусҳои дигар низ дар назар дошта шудааст. ба ҳамин тартиб Барселона метавонид 320 миллионро захира кунад, аммо акнун Барселона маҷбур аст ки ин маблағро ба Месси диҳад. барои он ки шумо чӣ будани ин пулро фаҳмед, як мисол меорем. реал варзишгоҳи худро бо маблағи 575 миллион аз навсозӣ мекунад. албатта ман чандон хоҳишманди танқид кардани Месси нестам, аммо инак 10 сол аст ки ӯ барои баланд кардани шартномаи худ нозу бозори худро зиёд мекунад. шумо мепурсед ки Мессиро чӣ интизор аст? ҳозир ман ба шумо қисса мекунам.
Барселона зиёд мехост ки дар лоиҳаи Суперлига ширкат кунад, зеро 300 миллион барои як бор ва пардохти мунтазам барои ширкат ӯро дар пеш буд. Албатта бо ин пул қарзи 1,2 миллиардакро пӯшонида намешуд, аммо барои гирифтани қарзи бонкӣ хело мусоид буд. Аз ҳама бештар президенти нави Барса Жоан Лапорта ин пулҳоро мехост. Охир бо ин пул Барса имкони баргардонидаи Неймарро пайдо карда, ҳамчунин Холандро низ мехарид ва инчунин Мессиро ҳам розӣ мекард. Акнун ин ҳама ба боди фано рафт. Дигар ягон дастаи олам Мессиро чунин пешниҳоди гӯшношунӣ нахоҳад кард. Ҳатто Мансити шайхҳои араб ки соли пор ба ӯ солона 100 миллионро ваъда дода буданд. Агар соли пор хоҳишмандони ӯ хело зиёд буданд, пас имсол бо ин муомила ӯ ба касе лозим нест. Лапорта ҳам инро хуб мефаҳмад ва аз ин хотир сарусадоҳо дар бораи розӣ будани Месси ба маоши камтар дар расонаҳо пайдо шуд ва ин пасфароӣ ба овардани Неймар ва Холанд мусоидат мекунад. Тақдири шартномаи ояндаи Месси бо Барса чӣ мешавад, ҳанӯз касе намедонад, аммо то ин муддат ҳам Лео боз чанд миллиони дигар кор мекунад. Шояд касе ба он назар аст ки Месси меарзад, вале баъзе мегӯянд ки чаро Барселона дар чунин вазъияте ки гуфти бобои ғулом аз сагу пишак қарздор аст, Мессиро чунин муоминаи баланд муайян кунад. Албатта ҳар ду гуфтаҳо низ ростанд, аммо то куҷо шумо дар комментария нависед. Хуб, мо пулҳои ӯро ҳисоб кардем, акнун дар бораи манзили зисташ мегӯем. Месси ҳанӯзам дар Каста дел Феста зиндагӣ дорад. Ҳама медонад ки ин хонаро бо маблағи 2 миллион харида бо 6 миллиони дигар таъмир кард. Вақте писаронаш калон шуданд, ӯ дар ин хона як майдони хурди футболиам бунёд кард. Барои аз ҳамсояҳои ҷағҷағӣ халос шудану оромакак зиндагӣ кардан, ӯ заминҳои онҳоро ҳам харидорӣ кард. Як вақтҳо президенти ширкати ҳавоии Vueling Airlines Xavier Sanchez Prieta хоҳиши кушод кардани хатти парвози фурудгоҳи Барселонаро карда аз ҳукумати маҳаллӣ замин хост, аммо ба хотири он ки дар ин сурат парвозҳо ба болои ҳавлии Месси сурат мегирифтанд, ӯро ин заминро надоданд. Албатта дар ин хона ҳафзи обозӣ, толори машқ, барбекю ва ҷои истироҳату хӯрокхӯрӣ мавҷуд аст. Месси аслан мисли Роналдо чандон дӯстдори мошинҳои қимат нест, аммо ба ҳар ҳол чанд мошини гаронбаҳо дорад. Масалан Ferrari F430 Spider. Албатта инҷо ранги ин мошин чандон мувофиқ нест, аммо ин як ҷузъиёти хурд аст. Охир Месси як мошини қиматбаҳои бо 32 миллиона харида низ дорад. Мана ба қарибӣ Неймар бо PSG шартномаро тамдид кард ки солона 30 миллион хоҳад гирифт ва барои харидории чунин як мошини мисли Месси мебояд як соли дароз кор кунад. Ин як Ferrari истеҳсоли соли 1957. номи пурраш Ferrari Spider Ccılкаи 335 мебошад. Дар ин балид дар вақташ Питер Коллинс, Волган фон Трипс ва Майк Хотен дар мусобиқаҳо ширкат карданд. Хулас, фаҳмидед ки ин автомобили оддӣ набудааст, аммо бояд донист ки чунин мошинҳо аслан танҳо дар гараж меистанд, онҳо барои саворӣ нестанд. Аммо Месси мошини савормешудагӣ дорад ва шумораашон кам нест. Миёни онҳо Мазерати, Мерседес, Ауди, Тойота, Кадиллак ва Рейнҷ Ровер мебошад. Мошин албатта чизи хуб аст, аммо яхта тамоман чизи дигар. Яхтаи ӯ Майора S1 ном дошта, бо маблағи қариб 10 миллион ба даст омадааст. Ӯ дар ин яхта аслан бо дӯстон истироҳат карданро дӯст медорад. Ин яхта дар 1 соат 40 километр тай мекунад. Албатта ин сурати баланд нест, аммо то ҷазираи Ибис ки Месси истироҳат карданро он ҷо дӯст медорад, расидан мувофиқ аст. Аммо яхта ҳам поёни дороиҳои бозингари аргентинӣ нест. ӯ ду тайёраи шахсӣ дорад. Якум Эбрарея Legacy 650 ки бо маблағи 30 миллион харидорӣ намудааст. Ин тайёра аслан ҳамагӣ 14 нафар ғунҷоиш дорад, аммо бартарияш ин аст ки томи бори ҷомадони Мессиро дар худ меғунҷонад. Тайёраи дуюм каме содатар аст ки бо нархи 29 миллион ба даст омадааст, аммо чандон тайёраи борбардор нест, вале дар ин тайёра 16 ҷои нишаст мавҷуд аст ки дар сурати лозима ба 8 рахти хоб табдил меёбанд. Инчунин дар дохили ин тайёра 2 утоқи обозӣ ва ошхона мавҷуд аст. Месси ин тайёраро барои парвоз ба Аргентина истифода мекунад. Он барои парвози дуру дароз мувофиқ аст. Дар думи он рақами 10 ва дар зинапоя он исми аъзои хонаводаи Месси навишта шудааст. акнун дар бораи ҳаёти шахсӣ дар қиёс ба Билл Гейтс Месси ҳанӯз аз занаш ҷудо шуданӣ нест. Месси хело падари хуб буда 3 фарзандро тарбия мекунад, чунончи мегӯянд дар биҳишт бетағйирот. Воқеан писари ӯ Тиаго баъди як ҳафтаи таваллуд шуданаш бо Барселона не, бо аввалин дастаи падари худ Newell's Old Boys шартномаи корӣ ба имзо расонид. Хайр бачаи Месси да, албатта ин як гардиши пиарӣ буд. Ҳама медонад ки Месси соҳиби як саги калон низ ҳаст. Албатта ин саги даҳмардагӣ нест, аммо хело ҷусаи калон дорад. Ин саг халқ ном дорад, фақат маълум нест ки номи ӯро ба хотири футболбози собиқи Зенит мондаанд ё ба хотири қаҳрамони асосии қиссаи Марвел.
ҳамаи шумо медонед ки Месси хело хислати мураккаб дорад, аммо нигоҳ накарда ба ин ӯ дӯстони зиёд низ дорад. Як вақтҳо Месси бо Суарес хело дӯстии хуб дошт, аммо ҳозир Луис дар дигар шаҳр зиндагӣ мекунаду зиёда аз ин бо Месси барои ба даст овардани Ла Лига рақиб аст. Айни ҳол онҳо барои ҳамдигар паёмак мефиристанд, аммо вақте онҳо якҷоя дар Барса бозӣ мекарданд, ҳатто оилаҳояшон ба ҳам дӯстӣ доштанд. Яке аз дӯстони дигари Месси ин Дани Алвес мебошад. онҳо каму ғам не 8 сол якҷоя бозӣ карданд. дӯсти дигари Месси Сес Фабригас мебошад ки соли 2000 онҳо дар Ла Масия шинос шуда буданд. Соли 2003 Месси дастаи аввали Барса рафту Сест ба Арсенал. Баъдтар онҳо дар Барселона якҷоя бозӣ карданд, аммо соли 2014 Фабригас боз аз Барса рафт, аммо дӯстии онҳо монд. чиро Месси дӯст медорад? Чун ҳамаи футболбозон уни симулятори футболиро дӯст медорад, яъне бозӣ кардани FIFA дар PlayStation ё ин ки Xbox. Ба гуфти ӯ бар муқобили ҳамдастаҳои барселонагӣ ё мунтахаби Аргентина ба ӯ футими кӯмак мекунад. Месси ҳамчунин вақти холигии худро бо гузарондан бо кӯдакон ва саги худ дӯст медорад. Месси нӯшидани матеро хело меписандад. Дар яке аз тамринҳо Суарес матеро ба Лео пешниҳод кард ва аз он рӯз ӯ ошиқи он шуд. Аммо Иньеста бошад ӯро ба касали вино истеҳсолкунӣ гирифтор кард ки акнун бо номи ӯ чунин як вино дар музофоти Мендозаи Аргентина истеҳсол мешавад. Ин вино чандон қимат нест ва аз фурӯши ӯ ҳам Месси ягон танга ба даст намеорад. маблағи он дар корҳои хайравӣ сарф мешавад ва воқеан хайрот кардан яке аз рукунҳои асосии зиндагии Месси мебошад, зеро ҳатто барои анҷоми корҳои хайр ӯ фонди хайравӣ дорад. Аммо чунончи мегӯянд, вақте ба дасти рост хайр мекунӣ, бояд дасти чапат огаҳ нашавад ва Месси ҳам намехоҳад ки мо дар бораи хайроти ӯ гап занем. бо ҳамин тавом, агар хоҳед ки мо барои шумо чунин видеоро омода кунем, пас лайк мондаро фаромӯш накунед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.